салом алайкум. Боз як навори дигар аз деҳаи Майката. Ин дарахти павлония. мо ин павлонияро соли гузашта, яъне соли 2023 13 май шинонда будем. дар манамахи стаканча буд. қадаш 18-15 то 20 сантиметр буд. оварда шинонда будем. баъд инҳо баъди моҳи феврал ҳамин сол, яъне 2024 технически срез кардем. манам қадар қад дошт, примерно 160-170 қад дошт. мо технически срез кардему. баъди моҳи феврал манам қадар қад кашид. билаги соз қадаш примерно 230 ҳамхел. ин пароди FT M1 нест инҷаба. нашунамош ҷудо хуб, оба дӯст медорад. ғизодиҳӣ фақат порукате. озимистон фақат порукате ғизодиҳӣ мекунем. бо як чизи нағзиш ҳамин ки ина баргашам чорво мехӯрад. бо як ваяш кораш хе шохча мебандад. мана ина мо мешиканем, чунки ина мо мехоҳем ки дароз шаваду ба мо тахта шавад. ин ҳамин ноягаш ба манхе мебарод. манхе шикаста меистем ки қувват фақат ҳамин қад батият. то есть инҷа шухчаошмо натият дар кор не ин шухчаошмо ба. нашунамои хушрӯ дорад. нигоҳ кунед барга чихта калон. сол гузашта тарбузои мо ҳамин размер калонтар буд. ҳамин баргои ҳамин калонтар размер дошт. тухми Ӯзбекистон буду, калон ваёш буд. пӯсти ғасб дошт, лекин ғасбин буд давай. пӯсташ ки ғасб шавад вазни мешуда тарбуз. ман ин павлония худоба шукр нағз. 3 рӯз пеш навораи акои Искандар тамошо кардаму M1 накоридам гуфта камтар пушаймон шудам. мене ки инам нағз, FTM нағз. бо ҳамин зиёд кардам мумкин. решааш гирифта зиёд кардам мумкин. ман таҷриба гурзондам, шуда истодааст. нағз худоба шукр. бо як вақташ мебиёд навор карда мепартам ҳамин стаканчаҳо ба шинондагима. бо тамошо мекунед. худо хоҳад. воқеъ саломат, сарбаланд бошед.